шаҳнозаи 10 сола як моҳ боз дар шифохонаи дар Екатеринбурги Русия барои зинда мондан мубориза мебарад. ӯро ки шаби 21 сентябр сӯхт ба беморхона оварданд. он шаб хонае ки шаҳноза ва падару модару 3 хоҳару бародараш дар он зиндагӣ мекарданд оташ гирифт. дар сӯхтор дар ноҳияи Белоярский 2 муҳоҷири ӯзбекистонӣ ҳалок шуданд. наврӯз Аминбеков падари шаҳноза мегӯяд то расидани оташ ба ҳуҷраи онҳо касе бедор нашудааст. шаб хобидем, соати 2 шаб буд. Якум зал дар гирифта, ҳеҷ ки нафаҳмида. Дуюм зал дар гирифта, 2 одам хоб буд. навбати килидор зали мо омаде ки мо бачам бедор шуда. Ба ҳамин дод вой кард, хестем. сар ҳар ҷо пароканда шудем. Шаб ҳеҷ ки ҳеҷ ҷо намебинад. Алоб зер карсода дар ду тараф, ду алоб фаромуда сар ҳар ҷо гирехтем. Гирехтем, духтарчам монд, дубора вай бачам ними лесниса баромуда духтарчам гирифта фаровард та дарок шуда нестан ки берун бароем алоб халос кунем. наврӯз Аминбеков мегӯяд 3 фарзандаш аз дасту рӯи ҷароҳат бардошта баъди 1 ҳафтаи муолиҷа аз беморхона рухсат шуданд. аммо духтари хурдӣ 1 моҳ боз дар шӯъбаи эҳёгарии беморхонаи Екатеринбург аст. табибон гуфтаанд шушҳояш сахт осеб дидааст. ӯро то ҳол ба падараш нишон надоданд. 1 моҳ 4 рӯз мешад ки ман надидем авяр. 4 рӯз пеш палаташ гузарондан. равам вайшу кардан ки як бор дрон бинам, гуфт ки бо абрад нагуфт рематсиони дар овардем. чӣ ба гуфтам, гуфт ки бо температура карду. муҳоҷири 43 солаи тоҷик мегӯяд азбаски шароити зиндагиаш дар Тоҷикистон сахт буд, 8 моҳ пеш бо зану фарзандон барои кор ба Белоярск омад. дар хонаи як зодаи Ӯзбекистон зиндагӣ ва кор мекарданд. ҳоло Наврӯз Аминбеков аз корфармояш ба додситонӣ шикоят бурдааст. хай гуфтам, пули худам те гуфтам, пули худам биёр, ман барои худам пӯшоки ягон вай гирам. баъд омад якум бор 9000 дод. бо 2-3 рӯз баъд 20000 дод. Амихел бо ҳозир 51000 мондагиам мегӯд ки тамом кор кардӣ тамом. назари корфармои хонаводаи муҳоҷири тоҷик ба ин гуфтаҳо маълум нест. талоши радиои озодӣ барои тамос бо ӯ бенатиҷа анҷом ёфт. дар оташсӯзии рӯзи 21 сентябр тамоми либосу санъатҳо аз ҷумла шиносномаҳои хонаводаи муҳоҷири тоҷик сӯхт. сабаби сӯхторро додситонии ноҳияи Белоярск таҳқиқ дорад. расонаҳои Русия сабабро ба ҳам расидани ноқилҳои барқӣ гуфтаанд. наврӯз Аминбеков аз ин фалокат мақомоти тоҷик дар Екатеринбургро ҳам огоҳ намудааст. ӯ аз мақомот мехоҳад барояш дар табобати духтараш ва баргардонидани ҳаққи кори худ кӯмак расонанд. дар консулгарии Тоҷикистон дар Екатеринбург ба радиои озодӣ гуфтанд барои кӯмак ба муҳоҷири осебдида омодаанд ва барои муолиҷаи шаҳноза бо бемористон тамос гирифтаанд. ҳоло муҳоҷири тоҷик зану фарзандонашро бо кӯмаки хайрхоҳон ба Тоҷикистон фиристодаву худаш бе санад бо ҳуҷҷати бозгашт ба ватан дар Русия мондааст. мегӯяд бо ин санад ӯ ҳаққи кор кардан надорад ва интизори ба ҳуш омадани духтараш рӯзашро пушти дари беморхона мегузаронад.